боби 16 ҳирс ва тамаи боғи фирдавсмонанди мулло Шокир орому қарори давлати минбоширо аз вуҷудаш бо тамом рабуда буд. медонист ки мулло Шокиру фарзандонаш ин боғро бо заҳмати зиёд ва хуни дил бадин зебоӣ расониданд. боз медонист ки қадру манзалат ва обрӯи эҳтироми мулло Шокир дар назди мири нузулёфта ва мардуми тумани Балҷон басе калон аст. аз ин ҷиҳат пораи ҳарос ҳам дошт, аммо меандешид ки то овозаву дарвозаи хушэҳтиромӣ ва донишмандии мулло Шокир ба гӯши мири нав расиданд, ин боғро хоҳ ба зорӣ, хоҳ ба зурӣ, хоҳ ба зард аз худ намояд. шабонгаҳон хобаш намебурд, худро болои суфаи миёни боғ медид. килӯи хонро гӯшти барраи ширбоз, меваҳои рангорангу шакарини боғ зиннат медиҳанд. аз даричаи хаёл орзуҳои нигариста фарзандонашро андарун боғ дар ҳоли мевачинӣ ва хушнудиву хурсандӣ медид. танҳо як поси шаб хобаш бурд. дар ҳол ба хобаш мулло Шокир бо сони як мӯйсафеди хизрмонанд медаромад. ҷуръату салобаташро аз даст медод ва наздаш ҳарфе зада наметавонист минбошӣ. боре хоб медид давлат, ки болои ҳамон суфа бо мулло Шокир ҳамро нишастаанд. рӯи дастархон боз гӯшти барраи ширбоз, ҳамон кулчаҳои ширмол, нону чапотиҳои офтобрӯ, меваҳои гуногун. минбошӣ мекушад, аз даст дароз мекунад, то пораи аз гӯшти барраи ширбоз бадаҳон бигирад ва аз меваҳо бичашад, вале дастонаш мадор надоранд ва пеш намераванд. давлати минбоширо аз ин нотавонӣ ва заифмиҷозӣ алам мекард. ӯ як одами ғаюру нотарс, басе тундмиҷоз буд. вақт қаҳраш меомад, мехоҳад ҳама нозу неъматро бо дастархонаш ба зери ҳаво диҳад. аммо мулло Шокир оромона ба сӯяш менигарист ва мегӯяд: писарам Давлат, одамизод дар ягон давру замон аз чизе сер нашудааст. на аз умр, на аз мол, на аз зару зевар. орзуи одамизод ҳеҷ гоҳ ба пуррагӣ намешиканад, зеро он чӣ ки худо хост ҳамон мешавад. аз ин рӯ зури беҳуда мазан, аз ҷони беҳуда макан. ин рашку ҳирси таъмаи мо пеши худованд чизе нест. хушбахт ҳамон касест, ки ин хислатҳоро дар тинати худ роҳ надиҳад. ҳамин замон давлат аз хоб бедор шуд. ба соати кисагиаш нигарист, ки 4 шаб будааст. дигар хобаш набурд. рӯи ҷогаҳ бинишаст, худ ба худ фикр мекард, ки ин пирзор ба шарофати донишу заковати волояш дар хоб ҳам ба касе ҷуръату ҷасорате намедиҳад, ки муқобилаш ҳарфе бигӯяд. вале ман ба ӯ тан нахоҳам дод. маро давлат минбошӣ мегӯянд. ҳамин саҳар ба навкаронам рафта, ин муллоро донишманд маҷбур месозам, ки боғашро бо нархи арзон бифурӯшад. рӯзи гарбади саломи мирдавлат минбошӣ ба 4 навкараш фармуд, ки аспҳояшро зину афзол кунанд ва омода бошанд, ба сафар мебаранд. навкарон ҳадду ҳуқуқе надоштанд, ки куҷо рафтанашро бипурсад. навкаронаш аз марг не, аз ӯ бештар меҳаросиданд. хусусан баъди пахши шӯриши восеъ, сиёсаташ байни навкарон ҳам дар дили мардум сахт макон гирифта буд. пурсандаро қамчинкорӣ ҳатто нест мекард. навкаронаш наздаш пайдо шуданд ва асп ронда ба самти боғи мулло Шокир. давлат пешупеш асп меронд. дар дилаш чунин андешаеро мепарвед, ки агар мулло Шокир боғашро нафурӯшад, бо баҳонаи ӯро ба ҳабс хоҳад гирифт. баҳонаро ҳам ёфта буд. гӯё мулло Шокир чанд нафар ёрони восеъро пинҳон намудааст. аспон аз шафати ҷангал чорхезонон пеш мерафтанд. аз қазо гурге хукеро таъқиб мекард ва таъқибкунандаву гурезанда ба шаст аз ҷангал берун шуданд. асби тезрафтори минбошӣ, ки мунтазири ин ҳодиса набуд, якбора хуспид ва худро як тараф ҳам дод. савораш, ки дар фикру андешаи бо ҳар роҳ соҳиб гардидани ба боғ буд, болои сангрезаҳо биафтод. талон, ки акнун бесавора шуда буд, ҳамчунон чорхезонзанон ба ки куҷо ғайб зад.
ҳамроҳонаш ин ҳодисаро дида зуд сари аспонашонро кашиданд. онҳо пиёда шуда лаҷҷоми аспонашонро ба даст гирифта дар болои сари минбошӣ ҳозир шуданд. ӯ бо сари кафидаву хуншор мехобид. хостанд бардоштааш шинонандаш, вале ин хеста наметавонист. На нишаставу гап зада ба зур нафас мекашид. беҳуш гашта буд минбошӣ. ҳамроҳонаш ба рӯяш об мезаданд, вале ҳеҷ неки ба худ ояд. яке аз ҳамроҳони давлат ба деҳаи назди ходими масҷид рафт, то гирифта орадаш. метарсид ки минбошиашон аз дунё беаллоҳ мегузарад. вақте фиристода ба ходими масҷид расида омаданд, давлат ба ҳуш омада буд, вале хеставу нишаста наметавонист. дасташро дам ба дам сари кафидааш расонида ангуштони хунолудашро пеши чашмонаш меовард. ба сари кафида ин мардак ягон чиро сохта мондан дар кор маслиҳат дод ходими масҷид. чиро сӯзонем? пурсид яке аз ҳамроҳони давлат. пораеро аз намади аспонатон бибуред, сӯзонда ба ҷои кафида сараш монем, гуфт ходими масҷид. ку оташ? шумо намад биёред, ман оташ меёбам, ҷавоб дод ходими масҷид. ва аз ҷайбаш хавфу чақмоқашро баровард. намадро сӯзонд, ба сари кафидаи минбошӣ гузоштанд, сарашро ба салааш маҳкам бубастанд, дигар хун намечакид. пайдост ки хонандаи имрӯзаи мо чӣ будани чақмоқсангро намедонад, чунки дар замони мутараққӣ чандин хел воситаи оташгиронӣ вуҷуд дорад. аз ин рӯ ба чақмоқсанг ошно сохтани хонандаи арҷмандро вазифаи худ мешуморем. дарёсои миёна дар он замон воситаҳои оташгиронӣ набуд. аз ин рӯ танҳо аз чақмоқсанг истифода мебурданд. оҳангарон як пора оҳанро сахт об дода чақмоқаҳан месохтанд. сангҳои махсуси чақмоқ дар тамоми кӯҳистон вуҷуд дорад. чақмоқи оҳангарон тайёркардаро ба санг ё оҳани зани оташ мепарад. ба шарораи оташ пахтаи хафро наздик меоварданд ва он аланга мезад. ба ҳамин восита оташ мегиронд. одамони он замон хаф аз наркинаки шурха ҳосил мегардад. шурха хусусан дар заминҳои серпории кӯҳистон фаравон мерӯяд. наркинаш аз қадди одам баланд мешавад. наркинашро даравида ба оташ медоранд. рангаш сиёҳ мегардад. баъдайн фусулохашро ба корча тарошида мегиранд. зарраҳои оташ чақмоқ ба хаф расида баробар он дар мегиранд. ана бо ҳамин тарз мардуми он замон оташ ҳосил менамуданд. давлатро акнун аз сараш хун мерафт, вале хеста наметавонист. вақте ниёваронаш хезонданӣ мешуданд, дод зада таҳдидашон мекард. мегуфташон аз кордораш нашаванд. маълум буд ки хини афтодан ё сутунмуҳра ва ё қабурғоҳояш сахт зарб хӯрдаанд. навкаронаш чӣ кор кардаанро намедонистанд. ҳарчорашон ҳайрон монда буданд. агар сутунмуҳра ё қабурғоҳояш сахт зарб хӯрда бошанд, шумо ӯро бардошта бурда наметавонед, гуфт ходими масҷид. беҳтараш ба ҷангал даромада ду чӯби рости бақувватро мебуреду дар болаш чӯбҳо чида, чун дар тахти равон ба хонааш мебаред. илоҷи дигар надоред. ба ҳамин роҳ гардонда ба балҷувонат оварда давлати минбоширо. сарашро табибон тавбат карданд. қабурғҳои фурурафтаашро низ бардошта бастанд. танҳо бо тахтапӯш мехобид. паҳлӯ гашта наметавонист. ин касофатиро аз ҳариси худ медонист. минбошӣ худ ба худ меандешид ки ба мулло шокир нияти бад кард. худо нишонаш дод, аммо инро ба касе ҳатто бародаронаш ошкор намесохт. 2 моҳи дароз ба тахтапӯш хоб рафт. минбошӣ тару хушкаш якҷоя буд. табибон табобаташ карданд. мумиё, қимиё, зирк, ҳатто гӯшти ака, ҳалака, ҷайра ва ғайраҳо хӯронидандаш. муллоҳоро ҷамъ оварда чилёсин ҳам карданд, аммо дар ҷисму ҷони афкораш ягон беҳбудие дида намешуд. саломатиаш ҳамарӯза рӯ ба бадӣ меовард. аз зарби дуру дароз пуштони хоб рафтан чанд ҷои пӯсташ пӯсида суроғ шуда буд. ҷойҳои суроғшудааш бештар азобаш медоданд. шабу рӯз дар нолаву фарёд буд. рӯзе бародарони калонаш наздаш хонда гуфт: агар ман ҳамин тавр хобидан гирам, оқибат мемирам. аз дасти табибону муллоҳо коре наомад, вале барои як табибе ҳаст.
агар ӯ гапатонро гираду сари болӣ намояд, аввал худо баъду боре дасташро ба пешонӣ гузорад. Иншоаллоҳ сиҳат шуда мехезам. Кӣ будааст он луқмони ҳаким? Мулло Шокири каллотӣ ҷавоб дод Мингбошӣ ва илова кард: танҳо ҳамон кас маро аз марг раҳонида метавонад, агар гапатонро бигирад. Наход мулло бошаду барои шифо бахшидани бемор. Ноҳоят ҳайрон шуд бародари Мингбошӣ. сари беақли ман зери хок бод, бародар, гуфт Мингбошӣ. Гап дар инҷост, ки нисбати мулло Шокир густохӣ кардам, ба илму дониши худододи ӯ шак овардам, боғи биҳиштосиҳояшро аз худ карда нишудам. Ана ба ин ҳол афтодам. борҳо таъкид карда будам, ки мансаб гуфта ба халқи меҳнаткаш зулм накун, ба муллоёну донишмандон сахт нарас. хатобин бародари Мингбошӣ оҳу уболашро мегирад. Саломат ки будӣ, ба гапам гӯш намедодӣ. Охир худат як фикр кун, агар дониши худодод намедошт, магар худованд ба ин дараҷа ақлу заковати баландаш медод? илми аъло аввал тавассути кӯшиш, баъд ба ивази ақли баланд ба даст меояд. аз ин ҷост ки онҳо ҳамеша дар ёди худоянд. мегӯянд ку дӯстони худоро агар худо нестанд, аммо зи худо ҷудо нестанд. гапатон ҳақ аст, бародар, маҳзунона гуфт Мингбошӣ. ният доштам, ки агар мулло Шокир ба хубӣ боғашро нафурӯшад, ба тӯҳмати пӯчонда ҳабсаш мекунам, вале инро ба ғайри худам касе намедонад. надонистани мардум беҳтар аст. агар худо накарда худи мулло Шокир фаҳмад, то умре дорад, по ба хонаи ман намемонад. дидӣ, додарам, гуфт бародари Мингбошӣ, донишмандон мисли оташанд, бо як назари нек ба одами хиёнат нек бубахшоянд, вале агар хашм бигиранд, ҳаёти одамро бисӯзонанд. ҳамин хел будааст ака, бо оҳанги гиреолуд изҳор дошт Мингбошӣ. аз рафтор ва нияти худ сахт пушаймонам. ҳар чӣ ҳам бошад, як бор пешаш равед ва узру пушаймонӣ маро расонед. пеш аз рафтан ба додаронам бигӯед, ки як гӯсфанди хубро ҷудо карда пушти дарвоза мунтазир биистанд. ҳамин ки домуло аз аспаш пиёда шуданд, пеши пояш сар зананд. ман ин хоҳишатро ба ҷо меорам. давлат розӣ шуд бародари Мингбошӣ. аммо мабодо домуло омаданро ба гардан нагирад чӣ? не ака, гуфт Мингбошӣ. домулоро бо вуҷуди донишмандиву бузургиашон инсони хеле хоксор фурӯтананд. бояд биёяд, чунки бузургон аз пайи нуқсон нараванд. абдулҳамиди бародари бузурги давлатбошӣ ба роҳ даромад ва мулло Шокир ҳамроҳи давлати писараш дар боғ дарёфт, ки таги куртаи зур пиёз хишова мекард. мулло Шокир баробари салом додани Абдулҳамид шояд рамӯз гирифт, ки ин меҳмон нохонда маҳз назди омадааст. ҷелакашро, ки дар шохи дарахте овезон буд, гирифта ба китфаш партофт. пас он ба меҳмон салом алейк шуд. дарҳол дар ӯ Абдулҳамид сурати давлати Мингбоширо бидид. шумо мабодо ку бародари давлати Мингбошӣ нестед? пурсид мулло Шокир. бале, домулои муҳтарам, бо ҳайратзадагӣ ҷавоб гардонид Абдулҳамид. банда дар ҳақиқат бародари калонии давлат Мингбошиам мешавам. агар ҳатто хато накунам, исми шарифатон Абдулҳамид аст. дуруст фаҳмидед ҳазрат, маҳбусона ҷавоб гардонид Абдулҳамид. шунидам, ки Мингбошӣ аз аст афтода андак зарб хӯрданд. андак не ҳазрат, сахт зарб хӯрдааст. 2 моҳ боз пуштаки хоб аст. паҳлӯ гашта наметавонад. одамонро кам озор медод. аз дил гузаронид домулло. оҳи мардуми оддӣ сангро мешикофад. табибон табобаташ карданд. бале, тақсир. чанд табибе, ки дар туман буд, овардемашон. ҳар гуна табобат фармуданд. муллоҳо чанд маротиба чилосинашан карданд, вале аҳволаш рӯз ба рӯз бад шуду беҳне. писари мулло Шокир дар ин муддат суфра ороста барои қабули меҳмон омодааст. оға падарашро садо кард, ки рӯи суфра гузаранд. акнун бо ӯ чӣ кор карданиед? раҳораҳ пурсид мулло Шокир. домулои азиз, сари мақсад омада бародари Мингбошӣ. давлат бо саду узр пушаймонӣ бандаро таъкид кард, ки назди ҷаноби шумо биёям. гуфт, ки агар вақташ бошад, боре сари болинам қадам ранҷа созам. дасти муборакашонро ба пешонаям гузоранд. бо амри худованд ва шафоати ҳазрати домуло аз ҷоям бармехезам.
о бародар, банда аст на табибаму на қасидахону фолбин. Агарчи худованди мутаол илмашро бароям арзонӣ доштааст, вале як деҳқони оддиам. аз дасти ман чӣ меояд? бадайн дар ин айём корам аз мӯи сар бисёр аст. зиёратҳоро аз хишова баровардан дар кор. дар ин муддат меҳмону соҳибхона ба суфа расида нишастаам. мулло Шокир дуои кӯтоҳе хонд, меҳмонро хайра мақдам гуфт. давлати писари мулло Шокир дастархони печондашударо кушода, аз чойники қирмизӣ ба пиёла чой рехта ба меҳмонон падараш дароз кард. чойнӯшӣ оғоз ёфт. ҳамноми мо ҷогаи шуда хобам гӯед, бо суҳбат ҳамроҳ гардид. давлати писари мулло Шокир: кори хуб нашудааст. ҳа кори фалокат шуд, додар, ҷавоб дод Абдулҳамид. насибаш ҳамин будааст. имрӯзҳо азоби сагро кашидан дорад. аслан ҳамамон дар азобем. бале додар. инони суханро ба даст гирифт мулло Шокир. дар хона як кас бемор шуд, ҳама аъзои оила бемор мешавад. чӯ узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. фармудан шайх Саъдӣ. боз давлати минбошӣ тамоми туман мешиносанд. бале тақсирам. қариб ки гиреолуд гуфт Абдулҳамид. мани бародари сарсахташ ҳар шаб сари болинаш нишаста аз доду фарёд ва ҷонканиҳояш обу адо мешавам. аз ин рӯ ба таъиноти ӯ назди шумо омадам. шифо худо аз шафоати дамудуои шумо медонад. додарам хитоб намуд мулло Шокир бахшандаи ҳама ҷурму гуноҳҳо ва шифодиҳандаи ҳамаи беморон худи худованди мутаол аст. ман як бандаи нокирои ӯям. бемадади худованд аз дастам коре бар намеояд. ҳамин хел аст тақсирам, гуфт Абдулҳамид. аммо худованд ба ҳар кас ҳар хел каромат кардааст. ба яке аз азал деҳқоноре фармудааст, ба дигаре косибӣ ва ғайраҳо. ба одамони амсоли шумо илму донишашро арзонӣ доштааст, то беморонро шифои комил бахшеду гумроҳашонро ба роҳи рост ҳидоят намоед. ту ҳам ҳақ ҳастӣ додар, гуфт мулло Шокир. ман ку табиб нестам, аммо дар урфият мегӯянд, ки беморро назди табиб мебаранд, на табибро пеши бемор. яъне афтода бояд назди корбудкун равад. аз ин гуфтаҳо сар ба зел афканд меҳмон. баъди хеле таваққуф гуфт: дуруст фармудед тақсир, вале чӣ мегӯед? мегӯед, ки ягон илоҷе надорем. додарам тамоман аз ҷояш хеста наметавонад. ҳамин ки дастҳояшро гирифта бардоштанӣ шудед, гӯё ки ҷонаш мебаромада бошад. доду фарёдаш ба авҷи фалак мерасад, вагарна дар асп ё харе маъзуратон меовардемаш. Абдулҳамидбой дар лабони мулло Шокир андак табассум падид омад. ҳоло аз ин ҷо бираведу додаратонро аз ҷояш хеста нишаста бинед, ба ин чӣ мегӯед? чашмони Абдулҳамид дурахшиданд. агар аз ин ҷо рафтаро бадин ҳоле ки шумо гуфтед бинам, додаронро пагоҳ ҳатман ба хидмататон мерасонам. ва аз ҷояш хеста аз домулло дуои сафар дархост намуд. падару писар ҳарчанд илтиҷо менамуданд, ки ба онҳо таоми пешин бихӯрад, вале меҳмон бетоқатӣ мекард. аспатро дар куҷо бубастӣ? аз меҳмон пурсид мулло Шокир. ҳазрат, гуфт Абдулҳамид, ба боғатон зарар нарасонда? гуфта ҳо дар он ҷо тараферо нишон дод. ӯ баста мондам. давлат меҳмонам тобу тоқат нишастан надорад. рафта аспашро биёру дуояш диҳем. ба писараш фармуд мулло Шокир. не садқаатон шавам домулло, гуфт Абдулҳамид. додарамро ҳеҷ ташвиш надиҳед. дар ҳамин ҷо дуоятонро мегираму меравам. дуои сафари бехатарашро дод домулло. намедонад назди аспаш чӣ хел расид Абдулҳамид. бидуни оне ки нуқтаи аспро аз шохи дарахт кушояд, худро рӯи зин гирифт. ӯ баъд ёдаш омад, ки асп бастааст. нуқтаро кушод, аспро ба самти балҷувон чорхез занонд. бо мо бошед.